салому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Шараф Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми Шавкати Мурғпарвар Шавкат ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаҳоятон ронайӣ сонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккур зиёд. ба шумо тамошои ба фароғат хоҳонам. озгуриҷан ҷевӣ ки дар филми Шавкати Мурғпарвар бо тахаллуси Шавкат ки нақшофарӣ кардааст мешиносем. озгуриҷан ҷевӣ 24 октябри соли 1983 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омадааст. озгуриҷан ҷевӣ мактаби ибтидоии Аҳмед Фефи Фошаро соли 1989 оғоз кардааст. соли 1994 бо муваффақият хатм кардааст. дар байни солҳои 1994 то соли 1998 дар мактаби миёна таҳсил кардааст ва инчунин соли 1998 то соли 2001 дар мактаби миёнаи Эйренҷи таҳсил кардааст ва дар соли 2004 бошад донишгоҳи Ҳеҷитепе туризм меҳмонхонаи Меҷмедро хатм кардааст, ки онро соли 2001 оғоз карда буд. сипас дар байни солҳои 2004 ва 2009 донишгоҳи Билкенс ва бахши театрҳои актёриро низ хатм кардааст. пас аз хатми мактаб ӯ дар театри Бадеи Анқара ба кор шурӯъ кард ва бо ҳунарпешаи худ номи рамзии Кеглик беҳтарин ҷоизаи ҳунарпешаро дар ҷоизаи театрии Лионс гирифт. озгуриҷан ҷевӣ дар бисёр филмҳо ва силсилафилмҳо нақшофарӣ кардааст. мегузорем ба филмҳо ва силсилафилмҳое ки озгуриҷан ҷевӣ нақшофарӣ кардааст. соли 2008 дар силсилафилми Бизим Ҳеле Эвери бо тахаллуси Авкат Байрӣ нақшофарӣ кардааст. дар соли 2010 бошад ӯ дар силсилафилми Туркан бо тахаллуси доктор Орҳан нақшофарӣ кардааст. соли 2013 бошад дар силсилафилми Олду Душакларӣ бо тахаллуси Шевкет нақшофарӣ кардааст ва дар соли 2013 боз дар силсилафилми Фатиҳ Ҳарберӣ бо тахаллуси Урул нақшофарӣ кардааст. соли 2014 дар силсилафилми Роҳна Айчӣ бо тахаллуси Кемел нақшофарӣ кардааст. дар соли 2017 то соли 2018 дар силсилафилми Шевкет Эренҷӣ бо тахаллуси Шавкати Мурғпарвар нақшофарӣ кардааст. соли 2018 то соли 2019 дар силсилафилми Икизлер Момокен бо тахаллуси Усман Ченрил нақшофарӣ кардааст ва дар соли 2020 бошад дар силсилафилми Этир Али бо тахаллуси Али нақшофарӣ кардааст. инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаҳоятон ронайӣ сонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккур зиёд. хайр то барномаҳои дигар. худо ёру мададгоратон бод. салому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Шараф Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми Ҳидоят Тимур Аҷар ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаҳоятон ронавӣ сонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккур зиёд. ба шумо тамошои ба фароғат хоҳонам. тимур аҷар 22 декабри соли 1979 дар олмон ба дунё омадааст ва миллаташ турк мебошад ва инчунин ӯ як бародар ва як хоҳари дигар дорад. тимур аҷар ҳаёти кӯдакиашро дар олмон гузаронидааст. ӯ соли 1984 ба Туркия ба вилояти Карасуи шаҳри Сакария бармегардад. тимур соли 1999 дар як театр корро сар мекунад. ӯ факултати санъати зебои шаҳри Измирро хатм кардааст. баъдан ӯ ба шаҳри Истанбул сафар мекунад ва ҳаёташро дар он ҷо идома медиҳад. аввалин шуда ӯ дар Истанбул қадамҳои худро дар сценарияи Некспирт Нир Чин Киз
гузошта роли ҳақиқиро мебозад. баъди гузашти солҳо Тимур Аҷар 16 июли 2016 қадам ба ҳаёти нав мемонад, яъне бо дӯстдоштаи худ Эда оила барпо мекунад. Эда низ бо мисли Тимур Аҷар ҳунарпеша мебошад. мо ӯро ҳамчун Селен дар филми Ҳидоят мешиносем. баъди ин оиладорӣ дери нагузашта дар ин оилаи хушбахт духтарчае ба дунё меояд, яъне онҳо соҳиби фарзанд мешаванд. филмҳо ва силсилафилмҳое ки Тимур Аҷар нақшофарӣ кардааст инҳо мебошанд: Тимур Аҷар соли 2006 дар филми Аврупо якасу дар мавсими 4 ва 5 нақшофарӣ кардааст. соли 2008 бошад дар филми Аврупо якасу дар мавсими 6-умаш нақшофарӣ кардааст ва дар ҳамон сол дар филми Улаг низ бозӣ кардааст. дар соли 2009 бошад дар филмҳои Башка Дилда ашк, Турклар Чилдирма ашк ва дар филми Аҳ калбам нақшофарӣ кардааст. соли 2010 дар филми Чакарлар данс ва дар мавсими 3-умаш филми Акасия Дуран нақшофарӣ кардааст. дар солҳои 2011 ва 2012 бошад дар филмҳои Деревендел Сера ва дар филми Чакарлар данс ду бозӣ кардааст. соли 2014 бошад дар филмҳои Ҳаят Сана Гузал ва дар филми Бебек ишӣ нақшофарӣ кардааст. соли 2014 ва 2015 дар филми Кертенкеле яъне Ҳидоят ва филми Чакарлар данс нақшофарӣ кардааст. ва дар солҳои 2016 ва 2017 бошад ӯ боз дар филми Чакарлар данс 4 ва дар филми Нердесим беродарӣ яъне дар гӯҷаи бародарам нақшофарӣ кардааст. ва инчунин ногуфта намонад ки Тимур Аҷар дар соли 2018 дар филми Сояне Қавл бо характери Дармон нақшофарӣ кардааст. дӯстони азиз, барои диққататон ташаккури зиёд. Инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккури зиёд. хайр то барномаҳои дигар. худо ёру мададгоратон бод.